коди ибтидоиро дохил мекунем. гарчанде ки ҳамаи элементҳои лозимаро гузоштед ва ҳамаи хосиятҳои лозимаро бахшидед, марҳилаи барномарезии визуалӣ ба охир расид. акнун коди аввалинро барои баъзе объектҳо дохил кардан боқӣ монд. Visual Basic забони коркард кардани ҳодисаҳо ба ҳисоб меравад. ин маънои онро мефаҳмонад ки қисми муайяни барнома ба ҷавоби қисми муайяни ҳодиса иҷро мешавад. масалан, агар дар вақти иҷрои барномаи привет ба тугмаи выход пахш кунед, ҳодисаи клик дар тугмаи фармонии CMD Exit иҷро мешавад ва ба таври автоматӣ процедураи коркард кардани ҳодисаи зерин иҷро мешавад. вазифаи шумо ба қадри имкон ба ҳар як ҳодиса процедураи мувофиқро навиштан аст. шуморо тарс нагирад, чунки ин соддатар аст назар ба нигоҳи аввал. коркард карданро аз ҳодисаи кликро барои тугмаи выход оғоз мекунем. процедураро барои тугмаи выход менависем. нишонаи мушро ду бор ба тугмаи выход пахш кунед. Visual Basic оинаи коди барномавиро мекушояд. дар оинаи код матни барнома нишон дода мешавад ки муайян кардани он осон аст. дар қисми болои оинаи код ду майдони рӯйхат ҷойгир аст. дар рӯйхати чап номи объект ҷудо карда шудааст ки объекти дар оинаи код интихоб карда шудааст тааллуқ дорад ва аз рост рӯйхати ҳодиса ки барои коркунии ҳодисаи ҷоришаванда ба ҳисоб меравад. ҳозир дар бораи ҳодисаи клик барои объекти CMD Exit сухан рафта истодааст. Visual Basic аллакай ду сатри кодро ҷойгир кардааст. коди коркунии кликро барои объекти CMD Exit лозим аст байни ин ду сатр нависед. сатри аввалро кодро ки Visual Basic ба таври автоматӣ тартиб дод бо калимаҳои private ва sub таъин карда шудааст. sub мефаҳмонад ки дар ин ҷо коди процедура оғоз мегардад. процедура қисми устувори барнома номида мешавад ки барои ҳалли масъалаи аниқ бахшида мешавад. дар давом номи процедура CMD Exit Click дар баробари ин Visual Basic сатри охири процедураро тайёр намуд. End sub. номи процедура. номи процедураи CMD Exit Click аз ду қисм иборат аст: CMD Exit ва Click. вақте ки шумо ба сатри фармонии CMD Exit ду бор пахш намудед, Visual Basic дарк намуд ки шумо мехоҳед кодро барои тугмаи фармонии CMD Exit дохил менамоед. азбаски дар олами тугмаҳои фармонӣ аз ҳамаи ҳодисаҳои паҳншуда клик ба ҳисоб меравад, Visual Basic пиндошт ки шумо процедураро бо коркарди ҳамин ҳодиса менависед. ҳар ду қисми номҳои процедура бо символи тире якҷоя карда шуданд ва номи процедура ба ҷуфти қавс тамом мешавад. коди процедураи CMD Exit Click-ро дохил мекунем. шумо медонед ки чӣ бояд иҷро шавад дар вақти пахши тугмаи CMD Exit. барнома бояд кори худро ба анҷом расонад. дар забони Visual Basic ин вазифаро оператори AND иҷро мекунад. ин операторро ба процедураи тайёри CMD Exit Click. дар натиҷа он намуди зеринро бояд гирад. AND. коди барномавӣ барои тугмаи выход тайёр аст. барномаи приветро иҷро мекунем. коди барномавӣ барои дигар объектҳо ҳоло дохил карда нашудааст, лекин шумо метавонед акнун барномаи приветро иҷро намоед ва метавонед бубинед ки чӣ тавр тугмаи выход амал мекунад. корамонро сабт менамоем. фармони Save Project-ро иҷро менамоед. баъд фармони Start-ро аз менюи Run интихоб намоед. ҳоло шумо метавонед тугмаи приветро интихоб намоед, аммо ҳеҷ амал иҷро намешавад барои он ки шумо ягон кор ба ин тугма дохил накардаед. акнун тугмаи выходро интихоб намоед. дар натиҷа коди процедураи CMD Exit Click иҷро мегардад ва барномаи привет кори худро ба анҷом мерасонад ва оинаи замимаи привет сахт мешавад.